салом алайкум бачаҳо. Дар ин дарс мо мехоҳем ки телефони мобилиро бо телевизион пайваст намоем. Барои ин чунин амалҳоро иҷро мекунем. Якум, телевизорро ба кор омода мекунем, яъне барои пайвастидан ба телефони мобилӣ. Барои ин мо аз технологияи Miracast истифода мебарем. Яъне анамин Miracastро мо дар телевизор гирён мекунем. баъд аз он ки мо дар телевизион Miracastро ба кор омода намудем, телефони худро низ ба кор омода менамоем. дар телефони мобилӣ транслятсия ё Miracast ва ё кастро пахш менамоем. дар телефони ман бошад, ин транслятсия нависонда шудааст. акнун аз назари сеюм назар менамоем ва натиҷаро мебинем.